аҷоиб Toyota Camry 6 комплектатсияи фул дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. навро то охира тамошо кунед. аз нархи навош, аз тамоми функсияе ки дар ин мошин насб шудагӣ аст шумо бохабар мешавед ва ҳатман фикрётонро бинависонед ки мошин дар ҳамин нарх меарзад ё ин ки не. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошед. салому алейкум бародарҷонам. ман чӣ хел дидестем мо дар моҳи шарифи рамазон ҳама скидкаи калонро дар шумо эълон мекунем. чӣ хел дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародарои касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жӯлудок. чӣ хел дидест жӯлудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной 4 витамин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед. зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи 4 витамин. скидкаи калон барои иминои моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон карда мешавад. бисёри бародаро Camry 6 пурсидагӣ буданд. маромад барои шуморо ҳолати беҳтарин шай уфтагим. имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Camry 6 2018 8 моҳаги шай. Европа объёми 2.5 қатъия. маромад як қапояк тамошо кунем. комплектатсияи фул шовардагиам. ҳоини салом. хоб лутфан тамошош кунем. ҳуҷҷат тонировкаш 1 сола. сидёнияи пеш лифта. хоб пробегаш ҳамагина 67 000 пробег дорад. старт стопай, автопилот, автомат. хоб монитори калон ҳама наворот кор мекунад. бор компютер, климат контрол. хоб ҳадми моторуш 2.5 бензин. خب нархи бародаро 400 000 мега. номерои кара мемонам. айноми канали Автолайф ҳатман ҳамсӯҳбат бошен. барои шуморо бо арзонан мекунанд. хайрдор бошен. мен мошинаи пеш мебинем. ана мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерош акам номерои телефона бумонем. 905 31 38 38.